Shmoda Panjot HM Records. Вараки нав ай сарҳамаш варақҳои кӯ нарамон бараш ба диққат сол нахо киями бозори гавнои шумода ман надаром набаромаю караш ай ирамай гӯспанда би маладесои ки тоқа дӯстанда би да бағали арӯсои кандаги мара мегам рабаски фанда би кира баракаданен алпереной репитру девнанчи шумода назорати қисми зиёди аолен карочи ку ягаладридаген малакай мада маракай репи шумо ош аобои сари мавруи увугуши мухлисош муша ояндада меген ба кия қатима бозитон алло бозида кудакияй реп нестай хонай дадатон наробат нестам ки мара бугӯй натон бояду маслиҳатам мекарден 4 сол қафо баданумиҷа шумода нарасидани ҳаво мада ҳамат ҳавои сарко шахерду сол группатон нагоди сарко варақҳои кӯҳнара бояд дарбатам бад барқасимо суратора сарвата суратҳои якҷоя ки гӯё барои ҳамдигар мембаранд не ки суратҳои репо якҷоя максимум барои айбовари мардум дур нашидананд фақат камтар сум дар кора ки вораи ҳамдигар дур кунанд дар чашми мардум атакода ҳаёт ҳамдигара чашми дидан надоранд ва хеле баста бача мабуд пас мегардум яҳ зоянда чӣ мешава нагӯ ҳаррӯз да тарсе ки ном терапад нага зиқ наша намешавам мабуд пас мегардум яҳ зоянда чӣ мешава нагӯ ҳаррӯз да тарсе ки ном терапад нага зиқ наша намеша матрус